Ҳабиби Худо мегӯяд, Парвардигор мефармояд, ки ҳар вақтое ки бандаеро ки ман дӯст дорам, шумо тасаввур кунед, вақте ки Худо бандаро дӯст медорад, ҳар вақтое ки бандаеро ки ман дӯст медорам, яке аз малоикаҳои муқарраби даргоҳи худ, ки Ҷабраил аст, ӯро фарёд мезанам ва барои ӯ хабар медиҳам: инни уҳиббу фуланан. Эй Ҷабраил, огоҳ бош, ки ман фалониро дӯст медорам. Пас ту ҳам вазифат ҳамин аст, ки бояд ки ин бандаеро ки ман дӯст медорам, ту низ бояд дӯст дорӣ. Пас Ҷабраил ин инсонро дӯст медорад. Баъд аз ин Ҷабраил дар аҳли осмон, ки ин ривояти Муслим аст, ба аҳли осмон, ки ин малоикаҳо ҳаст, фарёд мезанад: эй малоикаҳое ки адади шумо номаълум аст, яқин донед, ки Парвардигор фалониро дӯст медорад. Вазифаи ҳамаи шумо ҳамин аст, ки шумо низ ин бандаро дӯст доред. Пас аҳли осмонам ин бандаро дӯст медорад. Баъди дӯст доштани Парвардигор, Ҷабраил дӯст медорад, тамоми малоик дӯст медорад. Сумма юзау лаҳу лқабулу фи ларз. Ҳабиби Худо гуфтанд, Парвардигор баъди ин ки аҳли осмон ин бандаро дӯст доштанд, боз муҳаббати ин бандара дар дили одамҳои неку одамҳои покдоман Худованд дар рӯи заминам насиб мекунад, ки ҳатто рӯи заминам ин бандаро дӯст медорад. Худо гар лутф созад, меҳрубонӣ кунад, меши туро гургон чӯпонӣ. Ҳазрати Мавлавӣ мегӯяд, агар Худо бо шарте ки туро дӯст дорад, яқин дон, ки ин гӯем ки гург, ки душмани гов аст, душмани гӯсфанд аст, замони Худо агар туро дӯст дорад, ана ҳамин гург молу гову гӯсфанди туро посбонӣ мекунад. Шавад ай банда гар Мавло ба озор, ҳама дар ҳар ду олам аз ту безор. Лекин бо шарте ки Худо агар туро бад дид, яқин дон, ки ҳама он чизе ки Худо офаридааст, ҳамаи онҳо туро бад мебинанд. Агар Аллоҳ шавад аз банда розӣ, ва ӯ ёр аст истиқболу мозӣ. Лекин бо шарти Худо агар касеро ки дӯст дошт, ҳам замони ҳозираш, ҳам замони ояндаш, ҳамааш, ҳазрат гуфтанд, нек ҳастанд. Гузар аз душманон, гирдомани дӯст бигирӣ, мағзро фориғ шав аз пӯст.